дар тамоми дунё ҷашнгирии 25-солагии Конвенсияи ҳуқуқҳои кӯдак идома дорад. Бахшида ба ин, ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон бо ҳамкории зичи ҳукумати шаҳри Қурғонтепа оғози лоиҳаи пуфаки ҳавоии парвози баланд ба хотири кӯдаконро рӯзи 16 декабр дар майдони варзишии пахтакори шаҳри Қурғонтепа баргузор намуд. дар доираи лоиҳаи парвози баланд ба хотири кӯдакон дар ин рӯз пуфаки калони пур аз ҳаво баробар ба бинои 7 ошёна ба ҳаво сар дода шуд. мақсади лоиҳа дар боло бардоштани ҳуқуқҳои кӯдакон дар таълим, тандурустӣ ва ҳимоя, инчунин додани имкониятҳо барои хушнудии кӯдакон арзёбӣ мегардад. пеш аз кушодашавии чорабинӣ, намояндаи ҳукумати шаҳри Қурғонтепа ва намояндаи ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон иштирокчиёнро бо 25-солагии Конвенсияи ҳуқуқҳои кӯдак табрик намуда иброз доштанд, ки ояндаи ҳар як кишвар аз кӯдакон сарчашма мегирад. дар ин рӯз ҳамчунин барои меҳмонон ва сокинони шаҳри Қурғонтепа аз тарафи раёсати фарҳанги ҳамин шаҳр барномаи консертӣ бо иштироки кӯдакон доир гардид. айни ҳол пуфаки ҳавоӣ дар ҳама ҷо парвоз намуда истодааст, махсусан дар Зеландияи Нав, Австралия, Таиланд, Камбоҷа, Лаос, Хитой ва дар давлатҳои Осиёи Марказӣ, аз он ҷумла Қазоқистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон. лоиҳаи парвози баланд ба хотири кӯдакон то соли 2017 идома ёфта дар 112 давлати ҷаҳон парвоз хоҳад намуд. охирон давлате ки пуфаки ҳавоӣ дар он ҷо парвоз мекунад, давлати Чили мебошад.